Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстои азизи ма, ирӯз рӯзи оилигузарӣ мебуд. Оли мегӯяд шумо ҳар рӯз рӯзи оилигузарӣ, урӯз гуфтаисти оилигузарӣ. Ҳар рӯзи сешанбе оилик мегзара мода. Лекин имрӯз бо рӯзи премия мегирӣ ку барои мастерство. Ман мастер продажам бо ғайри премия мегирам. Ана ҳозир нишон метавон мо 600 чанд ҳазор ҷамъ кардем. Дӯстои азиз, шумо низ метавонед анамхе кор кунед. Рақамҳои рӯи экрана бинависед, рақамҳои маҳай оиди кор ма шуморо хидмхошрӯ мефаҳмонам, да командаи хидм дохил мекунам. дар оҷа ҳама чира шумо меомӯзед. 6 моҳ вақт доред, хоҳем кор мекунед, нахоҳем просто меброед меравед. дар 6 моҳ ҳамагӣ як бор дар 200 сомонӣ харид мекунед. ҳаваям кая ки форидактон. ана баъд данам хеле оилико оста оста меброед. оиди кор маълумоти пурра хоҳем, ҳатман бинависед. ана касоне ки гуфтем хемохем чанд пулай, дар офиси мо 900 сомонияй. агар регистратсия шавед дар атоми, ин шумо дар нархи худаш 7000 рубл меғалта. барои маълумоти зиёдтар шумо метавонед ми ватсапда бинависед, ҳатман ҷавоб медиҳемтон. дӯстои азиз, охирон вақтҳо шумо мегӯед ки зоир кия дар видеои шумо мо навъи одама фаҳмидесем. Не, касоне ки пеш тамошо мекардам мумкин дар ёдшон боша. ҳозир ман видео мемонам, баъд мефаҳмед. ана мо шинос шудагием соли 2016 моҳи июн, иди ваҳдатда. ҳамон вақт ҳамон солото солои 16 ман актив мебудам дар адами маъракаҳои ҳамин ҷавонон, ҳамин любой мероприятия мешид, ман мерафтам да. активист. ана баъди оха дига тамом. ҳамон вақт иди ваҳдат буд. як 4 сол паи ҳам автопробег буд. ман ҳамашда иштирок кардагием. қатъи ҷанум ҳумайро, қатъи раҳмоналӣ, хулоса автопробеги помирда ман қатъи зоир шиносида будам. инамҷа мошини ман 0024 мошини мада ғалтид ҳавай. ана ин савз мошини раҳмоналӣ буд, сирх мошини мада. ин зоирра командаш омадаистай. ана мо вақт хебдагда ту заявка мемонди автопробег да қабул мекардан. баъд шофёри ку лои хоки мошина бинене. ман карочи шофёр будам. экипажи мада зоир ғалтид. ҳамита дӯстои азиз, мо шинос шудем. вақте ки меган ку да ҳами карочи раҳ да карочи мефаҳмӣ ку одама да ҳами раҳ фаҳмидем беҳад одам инсони хуб. шиносоии мо ҳамунҷа пайдо шудаги соли 2016. баъди вай бо чанд бор дига баъди ҳамин автопробег вохӯрдем. ҳамон касое ки дар мошини ман рафтаиста буданд, ҷа бо як занаки дига буд, як духтарак буд, зоир буд, раҳмоналӣ буд. хулоса бо баъди вай чанд бор дига вохӯрдем, гевака нону намакхӯр шудем да ҳамихел. то солое ки ман дар душанбе будам, мо якҷоя рафту омад мекардем. ман манижа ки буд уҷа уже ҳумайро набуд. хай хулоса ҳама каса ҳар ҷо мерафтем да. ҳама хай карочи мо шинос шудем. не ки касоне ки дар комментария нависанд ки мо медонем зоира ай пеш дар ёдшон видеои Германия будагӣ ҳаста. видеое ки зоир Германия омада буд. Салом подписчикои рӯзхони мо меҳмоне рақам задане ки мо бояд биёем. ай кадомуси мерава? мо гуфтесем овози машара бине подписчико гӯш кунем. ай кадомусу мо омадем якам рӯз? ай ҳамусу. хулоса дӯстони азиз, дар Германия вақте ки мо будем, зоир командировкати ки ҷое рафта буд, не ки омада буд, моро хабаргирӣ худи олмон ма гуфта будам нон биёр, мода арси кола биёр, ғурраи гашнӣ, ҷам хеле чизоро гирифта омада буд. ҳамин видео дар ёди одамо буда. ака бине ин соли 2018 ҳай 19 20 21 22 24 қариб 6 сол пеш мисол дар видеои ма будай, дар ёди баъзе подписчиков будай. хулоса анами бармеяд ки зоир одами нав нест. ай пеш шинос будагием. так что инам хеле дӯстои азиз, шиносои мо чанд сол шуд, рафту омад мекунем. ва хонаи мо миравам, мо хонаи ваё миравем, дар маъракаҳои якдигар иштирок мекунем. инам хеле дӯстои азиз, инсони хуб, як дӯсти оилаи мо. арси кола ин қадар печондагӣ ашабо ин ғурраи гашнӣ чай. дӯстони азиз, сари дастархони моро дидем.
меҳмономон даже хемохем мехӯран. Меҳмономон хемохем хӯрдан рафтан. Шам меҳмон доштем. Дидам чӣ қадар меҳмонӣ гаштам духтаро. Давин қариби хона расидем ки динг динг занг задан. Ҳеварам омада буд. Қати занаш бадвай кардем. Гуфтам дар хона бошед биёем. Гуфтем ҳо биёед. Омадан бозор мерафтиян. Бозори животные. И чӣ кардем? Короче, омадан то соати шава гал задем, чақ-чақ, гап-чап. Она как всегда хосияти ҳунарманд. Самбуса, кӯча пухта патайёр. Ай тез рафтум айёвар харид кардам. Пудина. Як ала чизои ба маза Мариям мода дода буд. Хулоса қут па қут кардем, шиштем, хӯрдем, чақ-чақ кардем. Ана ҳозир қати Раҳмоналӣ рафтан. Ана бозори ҳайвонҳо. Амҷо харгӯш мехаранд, чӣ мехаранд? Адам хеле дӯстои азиз, ирӯз якшанбе. Наконеста ман ирӯз бишинам видео съёмка кардаги ва монтаж кунам, рекламаҳои мардумам монам. Дӯстони азиз, ман уборка кардам ирӯз. Полностью иҷара ай сар ба дили худам. Полностью. Стола иҷа овардам, оли мега чӣ стола иҷа овардӣ? Столи иҷара дурунд овардам. Офтобда намешава кор карда. Иҷара барои Дилафрӯз бая дадат мекаша. Акӯ стола бичиқа чиркин кади. Хулоса, дӯстои азиз, иҷара хушу кардам ки дар иҷа видео кунӣ фон бутова. Ана мехай ирӯза кор тамом шуд, хонаи Фаридашон меравем, маслиҳати туй. Раҳмоналӣ ажда доштем ки денюшки биёра овард, мерем ак. Тамошо бинои азиз, ҳаво гармак. Чизомона кашидем тая паплин. Ирӯз 19 ноябр Сиёмамол 2 солагиша ҷашн мегирад. Ак мо барои вай нарафтестем. Мо Сиёмамол мерем, яда чӣ мегирем? Ба хоночаи Фарида мерем.